раҳбарони амрико ва кореяи шимолӣ имрӯз қарордодеро имзо карданд ки Доналд Трамп онро фарогир ва бисёр муҳим номид. ин санад натиҷаи музокироти тарихии Доналд Трамп ва Ким Чен Ун аст ки 12 июн дар Сингапур баргузор шуд. меҳвари аслии музокирот барномаи ҳастаии Пхеньян ва талошҳо барои халқи силоҳи ҳастаии нимҷазираи Корея эълон шудааст. ҳарду раҳбари кишвар аз гуфтугӯ изҳори қаноатмандӣ карданд ва ин музокираро ба хотири сулҳ муфид номиданд. Трамп ҳам дар оғози нишаст гуфт: мо бо якдигар кор хоҳем кард ва бо ҳам мушкилотро ҳал мекунем. Ким Чен Ун низ мулоқоти худ бо Доналд Трампро нишасте хуб барои сулҳ хонд. Ким Чен Ун гуфтааст, монеаҳое дар сари роҳ вуҷуд хоҳанд дошт, аммо бо Трамп кор хоҳем кард. раҳбари Кореяи Шимолӣ дар идома гуфтааст, дар гузашта таассуботи қавмӣ ва иқдомоти гузашта монеаҳои ҳамкории пешорӯи мо буд, аммо мо бар ҳамаи онҳо ғалаба кардем ва имрӯз инҷо ҳастем. Президенти Амрико Доналд Трамп бо изҳори қаноатмандӣ аз натиҷаи музокирот гуфт, ки раҳбари Кореяи Шимолиро барои боздид аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Кохи Сафед даъват кардааст.